имрӯзҳо тантанаҳои идона бахшида ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар диёри зебоманзарамон тоҷикистони азиз дар сатҳи баланд идома доранд. Яке аз суннатҳои хоси наврӯзӣ ин баргузор намудани гӯштини суннатӣ ба ҳисоб меравад. имрӯз бошад дар маркази маъмурии вилояти Хатлон шаҳри Бохтар мусобиқаи гӯштини миллии гӯштингирӣ баргузор гашта истодааст. Дар мусобиқаи имрӯза паҳлавонон аз тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат ва инчунин аз хориҷи кишвар низ ширкат намуда истоданд. Ногуфта намонад ки рақобати имрӯзаро зиёда аз 15 000 мухлисон ва ҳаводорони ин гӯштини суннатӣ тамошо намуда истоданд. Бахшида ба таҷлили байналмилалии Наврӯз 2022 бо ташаббус ва саҳмгузории соҳибкори ватанӣ роҳбари ҷамъияти саҳомии кушодаи ресандаи Қурғонтепаи шаҳри Бохтар Нусратло Файзлоев дар варзишгоҳи марказии шаҳри Бохтар чорабини бошукӯҳи идонаи варзишӣ аз рӯи намуди гӯштини миллии гӯштингирӣ дар сатҳи баланди ташкилӣ ва иштироки васеъи паҳлавонон доир карда шуд. Дар мусобиқаи гӯштингирӣ зиёда аз 600 нафар паҳлавонон аз шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ ва берун аз он фаъолона иштирок намуданд. Мадинаи Рустами 14-сола аз ноҳияи Восеъ ягона варзишгар духтаре буд ки дар ин мусобиқа бо ҳунарнамоии ҷолибу партофтои худ диққати тамоми мухлисону ҳаводорони гӯштини суннатиро ҷалб кард. Дар ин маъракаи гӯштини миллӣ бо 6 нафар писарон даст ба гиребон шуда бо як маҳорати баланди гӯштингирӣ ҳарифони худро мағлуб сохта соҳиби як қатор тӯҳфаҳои хотирмон шуд. Саҳмгузорони мусобиқаи мазкур барои ғолибони ин чорабинии сатҳи баланд 3 автомашинаи сабукрав, чорвои хурду калон таъсис намуданд. мусобиқаи гӯштингири то бегоҳи рӯзи офтобӣ идома ёфта, тамошобинони варзишгоҳ ки зиёда аз 15 000 нафарро ташкил медоданд, аз гӯштингирии паҳлавонон хушнуду фараҳманд гардиданд. мо тӯли 3 рӯз ки дар ҳар як ноҳия ва ҳар як вилоят қарор доранд доварони мо мусобиқаҳо аз рӯи анъанаву ҷашну маросимҳои худмон баргузор гашта истодааст ки дар ин ҷо фақат баҳои ҳалол ба инобат гирифта мешавад. Дар ҷумҳурӣ рӯз то рӯз хеле ки ба ҳамагон маълум аст гӯштини миллии гӯштингирӣ рушд ва равнақ ёфта истодааст. ҳаст камбудиҳое ҳаст ози дар майдони мо ки паҳлавонон аксарият бо либосҳои бегона баромад доранд. мо кӯшиш кардем федератсияи гӯштини миллӣ ки кулли иштирокчиёни гӯштини миллӣ минбаъд мусобиқаҳо бо либоси миллӣ ки миллату давлатро муаррифӣ мекунад баромада қувозмоӣ намоянд, на ин ки бо либоси самбо ё зудо ё ки бо як костюми бегона ба майдон бароянд. Ҳамин тариқ барои соҳиб шудани шоҳҷоизаи якум Шодмон Ризоев паҳлавон аз шаҳри Кӯлоб бо Исроил Раҳимов паҳлавон аз ноҳияи Хӯросон даст ба гиребон шуда, дар натиҷа Шодмон Ризоев бо шикаст додани ҳарифи худ шоҳҷоиза насибаш гашт. Барои шоҳҷоизаи дуюм бошад Ҷаҳонгир Маҷидов аз ноҳияи Муъминобод бо Раҳмонов Мансур аз ноҳияи Темурмалик нерӯозмоӣ намуд. Рақобати ин ҳарду хеле тӯлонӣ идома кард ва ғолиб муайян нагардид. ҳайати тадорукот автомашинаро ба раисати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон ҳамчун мошини хизматӣ тақдим намуд. барои шоҳҷоизаи сеюм бошад Темур Раҳимов ва Дадахон Қурбоналиев вориди майдон шуданд. талоши ин ҳарду тӯлонӣ давом кард ва Дадахон Қурбоналиев аз идомаи рақобат даст кашиду ғолибро ба Темур Раҳимов дод.